ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд навон мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давохали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имо экраномада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст Toyota Corolla, Toyota Camry, мошинои боркаш ва мошиное ки Excavator ва ВАЗ 210607, Opel Caravan, Opel Sedan, Opel Astra G ва дигар навон мошино аст ки бо нархҳои арзон барои шумо қабул кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 160 сомонӣ. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем, то охираш тамошо кунед. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, як компания грузоперевозка хубро ба шумо тавсия метиҳем ки компанияка Ёқуб яка бурӯи шуморо аз Москва, Московская област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳда, Тисор, Регар ва инчунин ба территорияи Хатлон 25 ноҳияшта оварда мерасонанд. аз шаҳри Бохтар сар кардаги то Данғара, Кӯлов, Восеъ, Фарход ва территорияи Калхозу обшим 25 ноҳияҳои шаҳри Хатлон оварда мерасонанд. якуним камазе ҳастае ки ба территорияи Хатлон 25 ноҳияш бурда мерасонанд. фарқ надора Кӯлобай, Восеъ, Фарход куҷо ки набоша бурда мерасонанд. ва инчунин территорияи Тобе марказӣ ям Душанбе ҳама территорияш, яъне ки территорияи гӯшаи ванаи Душанбе оварда мерасонанд. ва инчунин дӯстон мошини майда ам дорам ки мошини майда кади рафта бортона аз замун ҷои кор ё ки аз замун хонатон рафта мегиранд, яъне ки мошини майда рафта аз ҷои кор то пеши камаза оварда мерасонанд. нархи мақсад бор аз кило вобаста мекунад ва агар айноми канали мо гап занед ба шумо скидка арзон мекунанд. маромад компания яка Ёқуб ба шумо тавсия метиҳем, аз номи канали мо гап занед, скидка дора. маромад албатта бортона рӯй кунед. Ассаламу алейкум, подписчики Рахштеджи. Ассаламу алейкум, достони азиз. Как вы видите, вот мы очередной умрахач паломничество отправляем свои клиенты. Ну, в общем, сейчас вы сами своими глазами увидите, откуда, что, к чему. Но много кто нам не доверяет, вот поэтому решили маленький видеоролик сделать для вас. Ну, в общем, сейчас вы сами все увидите, иншаллах. Оставайтесь с нами, если вы не подписаны на этот канал, подписывайтесь и не жалейте одный лайк, пожалуйста. Сейчас, короче, все вы сами увидите. نام من علی جان، ما ای دوشنبه تاجیکستان میشیم. اینم استانبول اومدیم، اینم آدم ما استشهاد کردن، آدمای باورناک هستن. بین بچه یگان به تشویش. نام شما ایگزو اومده؟ طاهر از شهر دوشنبه از حساب مارکت روم. کجا رفته است ان شاء الله؟ حاج عمره. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яка мошини фурӯшӣ ҳастае боадрон ки гурзавои газ 53 ҳастае ки вадавозуш соли барои 6-1990 ҳастае ки суифурӯи саларка ҳастае ки ҳам бензинакишам ҳастае. коробкаш механика мошин мекад дар ҳолати хуби техникаи бадрон. хоб газ 53 мегад мақсад вадавоз мегад хелае ки даст як одам нагаштида мегад. моторуш мегад 28 мегад, мошин як дастае, фақат як статер надора мегад, тамом дигар мажош мегад 100%. мақсад ҳам дизел кадаги аст, ҳам бензинаки хайша бухтон аниқ када мегиред. камбудиш як статер надора мегад, дигар ҳамаи мошин мегад 100%. хоб балонош мегад 80% мегад. гаранҷкати мошин айни ҳол дар территорияи Гулистони Калхозобода қарор дорад. ҳуҷҷатошам бурчидагиае. агар кадоме ки мегирам мега арзон метавонад мега срочно пул дар кунад. нархи мошин бадрон 20000 сомонӣ мошин дар территорияи шаҳри Бохтар ноҳияи Гулистони Калхозобода қарор дорад. гурзавои газ 53 вадавозуш. шахсоне ки мехарид ами рақамҳои тисел Тоҷикистон ва дуюмаш рақамҳои Россия аст ки нашам кор мекунам. инаш дар WhatsApp пайваст дорам. газ 53 мақсад вадавозуш ҳолати мақсад хуб, фақат як статер надора. айхе мошин мегад як даст гаштагиае. ба кадоми шумо ки лозим аст маромад занг зада бештар маълумотша гирем. мегзарем ба дим техникаи фурӯшӣ. экскаватори фурӯшӣ ҳастае боадрон ки полни худ комплект запчастош ҳастае барои тракторда установка мешудагӣ. экскаватори фурӯшӣ ҳамаи комплект запчастош 13 силиндр дора, ҳамаш ҳастае. шахсоне ки ҳамин хечиро ҳай кадаги хичон медонанд. айни ҳол қарор дорад дар территорияи шаҳри Бохтар. нархаш бо маслиҳат. ҳамаи запчаст, ҳамаш комплекташ ҳаста. экскаватор барои лабои тракторда установка мешавад. шахсоне ки ҳам хел агар кофтита бошад нархаш мегад арзон када метавонад. комплект ҳамаш мегад 13 силиндрш кати
ҳамаш ҳастай. Дата рақам дора ки ҳарди рақамошро кор мекунанд. Ба кадом шахсоне ки ҳамхали мақсад комплект экскаватор дар кор бошад на занг занен, нашуд сумуш қатиш маслиҳат кунед. Дар территорияи шаҳри Бухтар нархаш бо маслиҳат ҳамаи запчастон мегӯяд то 0 ҳамаш ҳаста мегӯяд. Марамат занг занед дӯстон азиз, мо мегзарем ба қисми мошинои майда. Марамат рафтем ба қисми мошинои майда. мегзарем ба сеи мошини фурӯшии мошинои майда. Toyota Camry 2 ҳастай ба дроки светои сафед американка. соли 56 2008 солае ки 34 бензини хӯли объем мотор 2.4 литра коробка автоматай саистани мошин мегӯяд беҳтаринае. мошин вагон нестай мегӯяд, мошин мегӯяд дар душанбе гаштаги мақсад ҳолаташ мегӯяд беҳтаринае. мошин кондиционер, электропакет, ҳуҷҷатҳои мошин то ахири 2023 мегӯяд, яъне ки як қариб 10 моҳига ҳуҷҷат дорад. салоншам тоза, мошини мегӯяд тоза мақсад дар дуруни шарда гаштага, ягон камбудӣ надорад. хоб савдо мекунем мегӯяд не ки алиш намешавад то қа суми холӣ. нархи мошин мегӯяд 118 та бо савдо мешавад. мошин дӯстон айни ҳол дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. шахсоне ки мехарид ягон маълумотро хоҳед фаҳмида, инами рақамошо рақамҳои тисали Тоҷикистон ҳастанд. Toyota Camry 2 американка мега соли 2008 сол ҳолати беҳтари. хай монитор, панитор, кондиционер, лиф ҳама чӣ дорад. метавонед ки бо қатишон савдо кунед. фақат дар назди капоти мошин мегӯяд муомила мешавад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 3 ҳастай ба дорон ки соли 26 2010 солае ки 34 бензини хӯли объем мотор 1.8 литра коробка механикае саистани мошин мегӯяд беҳтаринае. мошин мегӯяд Toyota Corolla 3 дӯстон азиз SK мегӯяд 1.8 модулай мегӯяд дуол моторош американка. мошин мегӯяд саистанаш беҳтарин, коробкашам автомата 1.8 моторшае. ҳолаташ мегӯяд беҳтарин ва беҳтаринҳо. хоб мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 105 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. 105 000 сомонӣ, яксола ҳуҷҷат, балнош пачка, салон тоза, радиои краска сафед. мошини шаҳрӣ мегӯяд тоза гаштагиае. хоб шахсоне ки мехариданд рақамош рақамои мегафон Тоҷикистон кор мекунад, метавонед ки бештар маълумотро гиред. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкҳоро фаромӯш накунед. гузоред ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо ки ҷода метавонед падилсаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ба дурон сечка объемни соли 56 1999 ҳастае ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. объем мотори 1.8 литра коробка механика саистани мошин мегӯяд беҳтаринае. мошин мегӯяд кондиционер дорад, кор мекунад, люк ҳам дорад. дӯстон азиз ҳама ҷош мегӯяд сода, монитор, гази евро 4, ҳуҷҷатош мегӯяд солона ва тонировкаш не ки буд-шудагиае. техпаспорт 1 сола дорад ва ҳуҷҷатош тонировкаш не ки буд-шудагиае. мошин мегӯяд то қа суми холӣ алиш умуман намешавад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 58500 сомонӣ бо муомила мекунанд. ин нарха соҳибшо худшон будагай 58500 савдо мекунем мегӯяд дар назди капоти мошин. дискаҳои тери молодежни ва салоншам тоза. шахсоне ки мехаред маромат занг занед. дӯстон азиз шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад маромат рӯй кунед, реклама мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае. дӯстон Opel Astra J ҳастае ки саистаниҳои беҳтарин. соли 26 1999 ҳастае ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. мотор 1.6 литра коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дискаҳои рамашка, раднои краска, салон тоза, балоншам як 70%. дӯстон азиз дигар маълумотошам нагуфта нашуд. ҳуҷҷат ва хадавои чизоша ягон чӣ нагуфта, фақат мегӯяд ҳолати мошин мегӯяд беҳтаринае. нархи мошин мегӯяд 45 та бо арзон мекунем, мегӯяд срочно пул дар то қа суми холӣ 45 савдо мекунем. мошин айни ҳол дар территорияи шаҳри Исфарада қарор дорад. шахсоне ки мехаред ягон маълумотро хоҳед фаҳмида, ин рақамошон ҳаста мегафон кор мекунад, метавонед ки бештар маълумотро занг зада гиред. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае. дӯстон Daewoo Matiz ҳастае ки навхали светои алюминий. соли 26 2000 солае ки 34 газ бензинаш ҳардаш кор мекунад. моторош мегӯяд 1 литр коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. даро электропакет, салоншам боли мина, раднои краска, балоншам средни, ҳуҷҷатош буд-шудагӣ.
мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бӯстонӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 17 000 сомонӣ ки боз савдо мешавад. хайр расходи мошина гуфтагӣ нест. Шахсоне ки мехарем бор нашуда расходош бо занг зада пурсед. Ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшудаи мошин дар хуҷанди бӯстонӣ 17 савдо дорад. Баробар шахсоне ки мехарем занг занед. Фақат лайкора фаромӯш накунед ва навори моро падлисаш кунед. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F100 ки дар кузови караван универсал светои вишнои олучаги свет. Мошин мега нахаду хелаки даст ёдамда гашта дасти як одамда хелае. соли барои 1992 аст ки ҳамгаз ҳам бензин дорад. Объем мотори 6 литр коробка механика. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Хай мошина кам лакаш безиш дага як лак мақсад мекунад мошин меличовка мақсад косметически камтар кор дора. Агар шахсе ки мегам наличи сум мегирам мега арзон метед срочно мега бениёд мега ҳамихе заруле бениёд мега сум мега дар корай. нархи мошин мега 19 та бо арзон мекунем. Мошин айни ҳол дар территорияи шаҳри Ҳисорда қарор дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшуда шахсоне ки мехарем бештар маълумот гирем бениёд мега сум заруле то қас сум мега алиш палиш намешане ки арзон када метем маромад занг занем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бадро ки Daewoo Nexia аст ки 69 соз соли паравишаш 1996 аст ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. моторош 1.6 литр коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та баллон мегад средни соз мегад 1 сола ҳуҷҷат дорад. пусидагӣ задагӣ кафидагӣ надора мега соҳибош. мошин мегад ҳамаҷош мега 100%. хай чени сумуш мега арзанда. нархи мошин мега 14600 сомонӣ бо арзон мекунем. мошин айни ҳол дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшуда шахсоне ки мехарем занг зада бештар маълумотша аз соҳибашон гиред нашод сумуш мега бо арзон мекунем. дӯстони азиз шумо дам агарам хари мошинои фурӯшӣ хона замин квартира ягон техника ягон маҳсул ягон хонаҳои иҷора ягон техника ягон аппарат чизе ки барои фурӯхтан бошад маромад рӯй кунем. мо дар видео оянда фурӯш реклама мекунем. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ аст бадрон ки Opel Astra F100 ки дар кузови седан бо нархи арзон. соли барои 1993 аст ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. мотор 1.6 литри простои коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. баллонош хай средня салоншам болиме мотор мега соз. мошин мега нахаду хай маълумотои аниқ ва пурраша тариқи телефон худатон мегирен. нархи мошин мега 17 000 сомонӣ аст. дӯстони азиз бо камтар муомила мекунем. мошин айни ҳол дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. шахсоне ки намехаранд алиш мекунанд мега илтимос занг назананд фақат харидори аниқ барои ки чунки одамои коргаре мегад вақти телефон гапзанӣ надорем. кадоме ки наличи мегиранд маромад ина занг занед. дӯстони азиз аз куҷое ки ба шумо кадом маркаи мошин ки лозим аст дар комментария нависед. мо агар ёфтем дар комментария шумо да якум пешкаш мегӯем ки дар видео мошинои гуфтагитона пешкаш мегӯем. фақат номи мошина дар комментария нависед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ навбатӣ бадро ки советский ВАЗ 2109 аст ки мошинои намхели молодежни. соли барои 1990 аст ки ҳамгаз ҳам бензин кор мекард. мотори 1.6 литр коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мега нахаду 100% мега хай маълумотои пурра мегиред. баллоншам средня радной краска ва салоншам болимени. нархи мошин мега 7500 сомонӣ бо арзон мекунем. мошин айни ҳол дар территорияи шаҳри Ваҳдатда қарор дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшуда шахсоне ки ҳамхари мошина агар харидор мо ки бошед занг зада бештар маълумотша гирем. дӯстони азиз ба хотири меҳнатҳои мо фақат лайкора фаромӯш накунед. гузорем ва силикаи навора падисаш кунем. фақат ҳамин дастгирӣ кунем. мошинои гуфтагии шуморо дар видео оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Opel Vectra A аст ки соли барои 1991 аст ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. мотор 1.6 литр коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. баллоншам хай сода мегад 70%. дӯстони азиз ҳуҷҷатош мега 1 сола кадаги аст. мошинча мегад ҳамаҷош мега 100%. хоб нархи мошин мега 13 000 сомонӣ бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол дар территорияи шаҳраки хуҷанда қарор дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшуда шахсоне ки аз хуҷанд бошад агар харидор ки бошед маромад занг занед 80 сумуш мега арзон мекунем. то қас сум мега срочнаи савдо дорад.
мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон. ваз 2107 ҳастае ки светои сафед, нархи арзон. соли паравишаш 2004 солае ки 34 бензини хӯля газша нагуфтиян. объем мотори 1.6 литра коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошини баъдро хайм маълумотош кам астан. як шахсоне ки мехарен хитон бо занг зада пурсаи мошин дар сурат созае. нархи мошин мега 7500 сомонӣ аст. бо арзон мекунем. мошин айни ҳол дар территорияи файзобода қарор дорад. шахсоне ки мехарен занг зада бештари маълумот чад дӯстон азиз ай соҳибашон гирем. лайкора фаромӯш накунед, навора пайдасаш кунед. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.